Ассалому алайкум, тамошобинони азизи шабакаи Мамур Азия. Имрӯз ҷумъа, 19 ноябр, қарор дорем дар молбозори шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, ҷумъабозори Ҳоҷи Шариф. Дар ин видео съёмка кардем буқои калон, фарбе, хароб барои бастан, буқачост, буқачои средний, хоб, буқачои майда майда, гусала, ғуноҷин ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавед, фикри худтонро дар комментарий гузоред, лайка фаромӯш накунед, видеоро то охир тамошо кунед. Рафтем. Буқаи аввалинмон, буқаи калони фарбе, то 12,5 кадан, а то 12,5 кадагиай, 400 чанд кило? 437 кило живой вес дорад. На буқаи калон, тамом, буқаи калонай, 14 000 нархиш, муомила дорад, 13 000 бозор кардагиай. Тарозу мондагӣ? Тарозу я, тарозу мондагӣ нест. Буқаи кал, буқаи калони фарбе, 18 000 нархиш, муомила дорад, бо 17 000 бозор кардагиай. Тарозу мондагӣ, ака? Тарозу мондагӣ нест. Буқаи калон, буқаи калони фарбе, 20 000 гуфтеста, муомила дорад, весш аниқ нест, бозор 17,5 кардагиай, молӣ надодааст. Буқаи калон, буқаи Карпат, 20 000 гуфтена, муомила дора, бозор 18 када, 18 000 бозор кардагӣ. Тарозу мондагӣ, ака? Я, тарозу мондагӣ нест. Ира ютуб доме партон. Буқаи калон 18 000 гуфтестай, ай 16 000 сар кардагӣ то 16,5, 17-ра бозор кардаистай, олӣ надодааст. Тарозу мондагӣ нест. Тамом оха? На, буқаи ала, 13 000 гуфтестай, бозор 10 600 кардагиай. Вайшам айхта чанд кад вая? Чанд гуфтен хитон? Ишамана буқаи тарғел, 12 гуфтестай, бозор ҳолии чӣ накардааст. Ана иш айқафо. Ана барои одамое ки буқаи хароби калон пурсидагианд барои бастан, нархоша гап зан, братан. Ира 83 то 8,5 када, 8 то 8. Кадана? Иша 81, 82 када. 81, 82 кадест, ҳамо атроф нархо, а? Че як гала буқай дар атрофи 8000, 81, 82 то 85, ино бо болотар 9000, 9500. Синш фарбия то ҳаминҷара, мана атрофи 8000. Ака, я 10 10 модам тиё хару съёмка мекунем. Гап нест, ака. Буқаи калон местный породай, олибо фарбе мешавад. Хоб, 12 000 нархиш, муомила дора, 10,5 када, 10,5 ҳазор бозор кардага, килош аниқ нест. Исиншам бигирем, хушрӯ бутова. Ай худа чанд шид, ака? А, 11. Бозор ягон чӣ кард? 9,5 ҳазор кардагия, 11 гуфтестам. Буқаи тарғел, тарозу мондагӣ ё не? Тарозу мондагӣ нест. Хуб, мана буқаи калон харобтар барои бастан соза, фарбе мешаволи, 9,5-та гуфтестай, муомила дора, бозор 83 кардагиай. Буқа хуни хурд аст, а хуни хурдаи ча кашидагия, гушнай боши. Хуб, мана ишам буқаи калони хароб барои бастан, фарбе мешавад. Хуб. 10 000 гуфтестай, муомила дора, 8,5, 9 000 бозор кардагиай. Моли куҷо, ака? Моли Совхоз Туркманистон. Совхози Туркманистон. Лайкҳоро фаромӯш намекунед. Буқаи Карпат, пародаш созай, 8,5 гуфтестай, муомила дора. 78 сар кардагиай, 78 сар, ози 7,5 кадаистай бозор. Буқаи ояндадорай, оли буқача. Хуб, мана. Что тайле мешан? Буқачо, буқачои зотиам. Сарошон кал. Куя исуброршон. Бастагӣ ҳам нестам, хел гашта, дута будааст. Сета. Чо ба надора? Чо? Э, ё чампла? 11 будааст. И пародаи куҷои? Местный чи? Молои Данғаран. Молои Данғара. На дуташ местный, на иш не. 11 гуфтестай, муомила дора. Бозор чанд кад, ака? Ҳами аллара чанд кад бозор? 9000 аллара. Мана ҳозир савдо шид. Буқача 57 савдо шид. Мана иш боша. Хоб, 9500 гуфт соҳибаш. Ишам савдо шидаги, иша нархша намедонем. Мана асп, асп пародаи майда ҳай. Номи пародаш чи айра? Майда ҳакай. 6000 муомила дора, бозор 5000 кад мега. И чида кор меояд, додар? Ароба кашида метавона? Мана аспи нар. Ай 3 сола гузаштагӣ, ая? 3 сола гузаштагӣ, қариб қариби чор рафтестай. Номерота гап зан, ака. Номерота гап зан. 906 30 493. Адрес куҷо, ака? Совхози Туркманистон. Мана харидоро боша, занг мезанед. Нархша чанд гуфти, ака? Нархша? 8000 бо савдо мешавад. Харидоро боша, занг мезанед, пурсен, савдо кунед. Дута буқача, буқачаҳои средний, 5000, якта сия, якта зар. Бу савдо мешавад, бозор 4500 кадагияк. Буқачаи ёш гусолай 3700 муомила дорад. Бозор чанд кад, ака? 3200 бозор кадагия. Хоб, уна чорта буқача. Чорта буқача 4000. Муомила дора бо. Чанди кадан, ака? 3500 када бозор. Ин майдош бо арзонтар кадагиям. На сета ғуноҷин гусалаҳай 2200 гуфти, а? 2200 ай, муомила дора бо. Бозор чанди кад? Амира чанд кад? 2000. Ин майдара чи, ака? Беҳад майда айда, 1700 муомила дора. Чанд кад бозор? Накада, чанд моҳаи? Беҳад майда буда. На ғуноҷини ёш барои мол кардан 5500 гуфтестай, муомила дора, 5300, 5200 бозор кардагиай. На ғуноҷини зотӣ ҳоли гусалай ба фирма гусалаи қисирай ҳоли буқам рафтагӣ нест, 7,5 гуфтестай, 58, 59. Камаш 57 кадестай бозор. Беҳтарин ғуноҷина барои мол кардан.